иммунитет дар ҳаёти инсоният роли аз ҳама муҳимро бозӣ мекунад ва паст ё норма будани он ба организми инсоният таъсири мусбӣ ё манфии худашро расонида метавонад. Иммунитет ин қобилияти системаи масуният барои халос шудан аз ашёҳои аз ҷиҳати генетикӣ бегона мебошад. Яке аз маҳсулотҳои компанияи Фаберлик иммуномодулятор комплекс иловаи хӯрокворӣ барои дастгирии ҳамаҷонибаи саломатӣ аз рӯи системаи масунияти бадан мебошад. дар таркиби он меваи қаланфури сиёҳ мавҷуд аст ки барои баландбардоштани иммунитети инсоният таъсири мусбӣ дошта хусусияти зидди илтиҳобӣ яъне шамолкашӣ дорад. истифодаи он барои баландбардоштани иммунитет мусоидат карда барои муҳофизати организм аз вирусҳои нодаркорӣ таъсир мерасонад. аз ҷиҳати мусбӣ ба системаи эндокринологӣ ва сатҳи қанд дар таркиби хуни инсон мусоидат мекунад. дар як қутии он 60 капсула мавҷуд аст ки болояш ба воситаи желатини гов пӯшонида шудааст. дорои сертификати ҳалол аст. истифодаи он барои одамоне ки саломатиашонро дар сатҳи аввал медонанд тавсия дода мешавад.